паём навишт дар 2 рӯз боз 3 табиби маъруфи кишвар аз гирифторӣ ба вируси короно ба шаҳодат расиданд. дар умум дар ин муддат аз марги ҳадиаққал 5 табиб хабар расид. яке аз онҳо пизишки номӣ ва чеҳраи саршиноси миллӣ ва фарҳангӣ Саидшоҳ Акрамзода субҳи имрӯз ба дидори Парвардигораш шитофт. ӯ на танҳо пизишки ҳозиқу касбӣ буд, балки нафари фарҳангӣ, зиёӣ ва миллӣ маҳсуб мешуд, ки қабл аз маргаш ҳам дар васфаш достонҳо навишта буданд. ҳамчунин аз ҷумлаи табибон Шералӣ Султонов, сардухтури бахши кӯдаконаи беморхонаи Қарияи Боло, табиб ва устоди донишгоҳи тиббӣ Мулло Сабур Каримов, осебшиноси бинои 4-уми беморхонаи Қараболо Абумутааллим Ҳомидов, табиб Мусоев аз шаҳри Истаравшан бо дунё падруд гуфтанд. Радиои Озодӣ бо нашри наворе гузориш дод, дар шаҳри Душанбе бемористони сайёр барои муолиҷаи гирифторони COVID-19 ба қабули беморон оғоз кард. дармонгоҳи муваққатӣ ки дар 144 контейнере бунёд шудааст, ки Узбекистон ҳамчун кӯмаки башардӯстона ба Тоҷикистон дода буд. бемористони сайёр дар варзишгоҳи Бофанда ҷойгир шудааст. Азия Плюс бо истинод ба манбааш дар шаҳрдории пойтахт хабар дод, аз ҳудуди 50% кормандони муассисаҳое, ки аз ҳисоби буҷети шаҳри Душанбе маблағгузорӣ мешаванд, дархост шудааст ба рухсатии бемузд раванд. ба иттилои манбаъ, танҳо роҳбарони хадамоти шаҳр ва мутахассисони зарурӣ дар кор боқӣ мемонанд. ховар хабар дод, олимони соҳаи тибби кишвар дар якҷоягӣ бо олимони Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон дастгоҳи ёрирасони нафасдиҳии сунъиро ба истифода доданд. ин дастгоҳро табибон дар беморхонаи ёрии таъҷилии шаҳри Душанбе якчанд муддат озмоиш намуданд. паём хабар дод, дар зиндони рақами 3-и пойтахт воқеъ дар маҳаллаи маъруф бо Якум Советский вируси короно мисли зиндони рақами 1 бо суръат паҳн мешавад. ҳудуди 400 нафар маҳбус дар ин зиндон гирифтори вируси короно буда, ҳолати 47 нафар вазнин арзёбӣ мешавад. радиои Озодӣ бо истинод ба Акрам Маҳмудов, шаҳрванди Тоҷикистон, ки таи 2 моҳ боз дар Истанбул дармондааст, хабар дод, қарор аст як ҳавопаймои ширкати Turkish Airlines дар парвози чартерӣ ё ғайринақшавӣ даҳҳо шаҳрванди Тоҷикистонро аз Истанбул ба Душанбе оварда, дар роҳи бозгашт 100 шаҳрванди Туркияро бибарад. Азия Плюс бо такя ба қавли манбааш дар ҳукумат иттилоъ дод, мисли пештара ва то сабти аввалин далели ошкор шудани сирояти коронавирус дар Тоҷикистон, охири моҳи апрел ва ҳам имрӯз дар майдони сохтмони нерӯгоҳи барқи обии Роғун наздики 20 000 нафар коргарону муҳандисон фаъолият доранд. тибқи нақшаи бинокорон, агрегати сеюми Роғун нимаи дуюми соли 2025 ба истифода дода мешавад. Вираҷ Сингҳ, сафири Ҳиндустон гуфтааст, қарор аст 2 ҳавопаймо охири моҳи май 1500 шаҳрванди ин кишварро аз Тоҷикистон баргардонанд. ӯ ба вебсайти хабарии Вионюс дар Ҳинд гуфтааст, ки айни замон ширкати ҳавопаймоии Индия Air 2 парвози махсус аз Деҳлӣ ба Душанберо дар рӯзҳои 27 ва 28 май барномарезӣ кардааст. паём бо истинод ба Шуҳрати Раҳматулло, писари зиндонии сиёсии тоҷик, узви раёсати олии ҳизби Наҳзати Исломии Тоҷикистон, Раҳматуллои Раҷаб хабар дод, ки ӯ пас аз тақрибан 1 моҳи гирифторӣ ба COVID-19 пирӯз шуда, аз бунгоҳи тиббии зиндони рақами 1 мураххас шуд. Раҳматуллои Раҷаб баъди ҳаводиси моҳи сентябри соли 2015 бо иттиҳоми ҳамдастӣ дар гӯё кӯдатои Ҳоҷи Ҳалим Назарзода ба 28 соли зиндон маҳкум шуда буд. радиои Озодӣ навишт, Элис Уэллс, муовини аввали ёвари котиби давлатии Иёлоти Муттаҳидаи Амрико дар умури Осиёи Ҷанубӣ ва Марказӣ мегӯяд, дар давраи буҳрони беҳдоштӣ мардуми Тоҷикистон бояд ба иттилои воқеиву шаффоф дастрасӣ дошта бошанд ва матбуот битавонад вазифаи худро иҷро кунад. Азия Плюс иттилоъ дод, Русия тасмим гирифт, ки бо сабаби пандемияи коронавирус омӯзгорони русиягӣ дар Тоҷикистон фаъолият доштаро ба хонаҳояшон баргардонад. онҳо бо ҳавопаймои ширкати Русия рӯзи 25 май парвоз мекунанд.
тоҷикистон гуфтушунид мегузаронад, то ки бо ин ҳавопаймо шаҳрвандони тоҷик ба ватан оварда шаванд. писари аҳмадшоҳ масъуд, раҳбари муҷоҳидони зидди нерӯҳои шӯравӣ ва толибон гуфт, ки ӯву чанд узви хонаводааш ба коронавирус гирифтор шуданд. аҳмад масъуд дар твиттери худ рӯзи 19 май навишт, бо ин ки нишонаҳои вирус чандон ҷиддӣ нестанд, ин ба он маъно нест, ки вирус набояд ҷиддӣ гирифта шавад. ӯ навишт, ки бар асоси натиҷаҳои озмоиши тестии ба дастомада давоми 2 ҳафта дар карантин мемонад. имомуддин сатторов, сафири тоҷикистон дар русия, ба спутник гуфтааст: дар навбати аввал муҳоҷирони тоҷикеро, ки дар боздоштгоҳҳои муваққатии русия қарор доранд, ба ватан баргардонда мешаванд. гуфта мешавад, теъдоди тоҷикистонёне, ки феълан дар боздоштгоҳҳои муваққатии русия қарор доранд, беш аз 400 нафарро ташкил медиҳанд. паём дар таҳлиле навишт, ҳукумати тоҷикистон маъракаи мубориза бо COVID-19-ро ҳам ба як маъракаи сиёсӣ табдил дода, аз он ба ҳадафи таблиғи раиси ҳукумат ва хонаводаи ӯ истифода мебарад. коргирифтатарин силоҳаш ҳам дар ин маърака силоҳи иттилоотиаш аст, маъруф бо фабрикаи ҷавоб. радиои озодӣ хабар дод, Дилшод Нурматов, муҳоҷири тоҷикро, ки кӯдаконаш баъди марги модар дар Русия танҳо монда буданд, аз Душанбе ба Москав бурданд. мақомоти тоҷикистон гуфтанд, сафари ӯ бо ризояти ҷониби Русия шаби 19 май имконпазир шуд ва ҳоло дар хонааш дар карантин аст. нурматов моҳи марти имсол ба дидани волидон ба ноҳияи Абдураҳмони Ҷомии вилояти Хатлон омад, аммо ба сабаби якбора баста шудани марзҳо ва қатъи парвози ҳавопаймоҳо дар ин ҷо монд. дар тоҷикистон аввалин дастгоҳи нафасдиҳии сунъии шушҳо сохта шуд, ки аз ҷониби кормандони яке аз сохторҳои Академияи Миллии Илмҳо таҳия гардид. дастгоҳи нафасдиҳии сунъӣ, ки аз ҷониби олимони тоҷик сохта шуд, дар бемористони ёрии таъҷилии Душанбе муваффақона озмуда шуд. хабар додааст ба Азия Плюс президенти Академияи Миллии Илмҳои Тоҷикистон Фарҳод Раҳимӣ. вазорати тандурустии Тоҷикистон гуфт, дар шабонарӯзи гузашта 210 каси дигар ба COVID-19 гирифтор шуданд ва рӯзи 21 май шумори умумии беморон ба 2350 нафар расид. ба иттилои расмӣ, аз замони эътирофи мавҷудияти коронавируси нав дар Тоҷикистон 1008 кас аз ин беморӣ шифо ёфта, 44 нафар ҷон бохтанд. در فضای سیاست صدای جدید. رادیوی پیام. علم، فرهنگ، نوید. رادیوی پیام. مشورت، بحث، گفت و شنید. در تمام دنیا روی رسانه اینترنتی رادیو پیام .net